Салом алейкум, ҳамдиёрони азиз, аъзони гурӯҳи Ангур ва боғ. Имрӯз 17 июни соли 2024 ва ман қарор дорам дар хонаи муаллим, устоди мо, акаи Назрулло Амиров дар шаҳри Душанбе. Ин маҳаллатона намедонам куҷо. Маҳаллаи Навбаҳор. Маҳаллаи Навбаҳор, ноҳияи Сино. Муаллим номзади илмҳои иқтисодӣ мебошанд ва ба оҳангариам камкам машғул ҳастанд, ки ин касабаи падарияшон мебошад. Ҳозир мо суханро бо муаллим метиҳем. Мегӯем, муаллимҷон, худатонро як вай кунед, ба баландтар гап занед фақат. Охи, саломат бошед. Аки, ин касби оҳангарӣ аслан касби ҳамин авлодӣ пуштӣ будааст. Як одам агар оҳангар кардан дар кор бошад, як 10 сол дар кор аст, ки як одам оҳангар шавад. Барои мо дар ҷавонӣ то синфи 10-ума тамом кардана ҳамин масалан, ҳунарро ёд гирифтем. Падар хади кор мекардам. Падари мо дар ноҳияи Темурмалик, дар ҳамун деҳаи Чилча устои оҳангар буда, дар ҳамун совхоз, колхоз дар кор мекард, коркуни давлатӣ буд. Мо баъд ҳамин қатъи ҳамон одам ҳамкорӣ мекардем якҷоя, моро камкам кор дар мебурд дукон. Баъд дар вақтҳои ҷавонӣ дар мактабам, вақте ки лагерҳои истеҳсолӣ мешид, моро ба лагер намебурданд, мегуфтанд, хади падартон дар ҳамон оҳангаритон кор кунед. Баъд ҳамин насиба буда, ёд гирифтем оҳангарида. Масалан, корд мекунем, дост мекунем, нал мекунем, лаҷом мекунем, хуш мекунем, эзангу мекунем, ҳамин рӯзгор тавар мекунем, пеша мекунем. Ҳамин рӯзгори зиндагии инсон, чизе ки дар кори оҳангарида мо падар дар вақт ёд гирифтагем. Лекин аями соле ки 1979 мо дар институт дохил шудем, соли 84 тамом кардем, ай соли 84 то ҳозира куҷое дагар равонмон кардан ай тарафи ҳамин давлат, ҳамин куҷое рафтем, совхозино муаллим будем, дигар ҷо будем, ҳамин дукони оҳангаримон ҳама вақт бунёд буд, кам кам меҷимидему. Лекин имрӯз рӯзе шуда, ки мо ҳамеро васеъ истифода барем, фарзандонро нишон бидем, набераро нишон бидем. Акин ҳозир ҳунар як проблема дорад. Проблема рақами якш ҳамине, ки масалан, конкурент нест, конкурент кардан наметавонад ба дигар ҳунарҳо, барои он ки дилхоҳ ҳунар конкурент кардан наметавонад ба савдо. Боз як одам саҳар меравад бозори, масалан, деҳқонбозор, 100 кило олучаро мехарад ё гелоса мехарад, дар болош як 100 сум дига одам мефурӯшад, бегаи мерава хонаш, на патент дорад, на масалан, ягон меҳнат, заҳмат чи нест. Аи оҳангарира, дуредгарира, масалан, чӯбтарошира, ина заҳмат дар кор, меҳнат дар кор, мисол, сабр кардан дар кор, вақт дар кор. Барои камтарак одамо амида суст яъне таваҷҷӯҳ мекунанд ё ки шавқшон суст шудаги. Осон карда гӯем, пулкоркунӣ қиндай дар Бале, меҳнати ира ҳар касам бо қадр карда наметавонад. Ҳозир ҳами Хитой як хел кордоро бировардаги, 4 сомон. Ин кордое ки мо мекунем, ягон нишон. Налеш, нишон тиҳем. Ай кордо одам бародаромона кори кардан кардем. Охи, ин ира мисол дугре чихел мо бояд ҳамира арзон карда битем. Шохаш абизи сай ман ай оҳаношам бисёр оҳанои пулоди калон мо зада, ира масалан, чӣ қадар об тоб метем, шаклда медурорем, ҳайри одами мефаҳмад дар Ин чанд пул бошад тахминан? Ёра мо 300 сомонӣ мегирифтем. Охи, ҷои шумо 300 сомонӣ мезанем, мезанем, ман 100 та корди хитоӣ мехарем. Бале. Мехарем. Агар фармоиш қадим мегирем, гап шав ки масалан. Дуруст не, муаллимҷон, гап дар нақл не. Ман ба чӣ мақсад гуфтам, ки ҳамин хитоӣ буровада, штамповка я 3 сумда ямо кор мекунам, мепартаашо бояд дига мехарам. Оле, хонаи мода ҳамин ай кордое ки масалан, мардим урудепо устоо мекунам, бародарамо ҳама шикастагиро меорам, гилван бех хела систем мештана. Ха, устогӣ ҳам ҳозир то устогӣ дора. Ин коре ки мо масалан мекунем, меҳнати кафолат. Чанд сола ин кор қадим машғулед? Мо ки ҳамин соли 1972 ҳади падарам кор кардем. Аз падартон ба шумо ин мерос монд, ин кор? Ҳамин падар. Кадом ноҳияда? Мактабам ки мерафтем, баъди мактаб дукон мерафтем. Ноҳия? Ноҳияи Темурмалик. Темурмалик. Совет, совхози Ғалаба. Падаратон кузнец буданд, оҳангар буданд? Оҳангар, усто Исмат, бисёр одами номдори. Худатон куҷо тамом кардед? Мо аввал хондам совхози институт, факултет байторӣ, ветеринарӣ тамом кардем, баъд Московский академия ветеринария хондам, онҷо факултети гуманитарное образование диплом гирифтем, бедораш педагог дуюм бораш. Ҳар бо иқтисод чиштем, хондем. Унвонтон ча? Унвон номзади илмои иқтисодӣ. Номзади илмои иқтисодӣ. Бале, хай, ҳавас дорем, ҳамин ҷавонӣ масалан, ҳамин касб кардем. Дигар рӯз дигар як аз ба фарзандон, наберода нишон додам, кор бароям обод кардан дар кор. Ҳозир куҷо кор мекунед, фаъолият? Ҳозир ман кор мекунам дар институти иқтисодиёт. Ва таҳқиқи системаи рушди кишоварзӣ дар Академияи илмии кишвари Тоҷикистон, номзади илмҳои иқтисодӣ ҳастам, мудири шӯъбаи мониторинги амнияти озуқаворӣ. Раҳмат, раҳмат, ба шумо муваффақият, ба шумо Ҳасти мо муваффақият. Ба нафақа расид, ҳай не ки моро ҷавоб наметиҳанд, корро мекунем. Масалан, рӯзои шанбе бозор агар ягон соат дар дукон кор кунем, бо хонада шароити компютер дорем, бо ягон илм машғул мешем. Э, оли шумо дар кори нафақа наравед, шумо ба мо дар коре, муаллимҷон, муаллимҷон, шумо акун, муаллимҷон, акун як ҳамина дар гиронед кани. Корша сар кунем, раҳмат шумо ба. Ман ав мотоблокада дамоша кардем, ана нож кардем тари мардумда. Кадома? Ана ин одам омад. Ин робот 14 дона карда додам. И чӣ? И ҳам мотоблок корчаша, ҳам кордаш, теғаш. О, ин ҳамон заводской хитоиш нест? Хитоиша не ки мо ҳамина оригинали карда додем, бурда образец бед овард намуна. Ҳа, шумо сахти хушруша карда додед. Хушрӯ карда додем, рафт. Яъне ки кадом заказ кунад, карда метиҳед? Бале, бикунад, ки бугада хоҳиш кунад. Ҳа, хоҳиш кунад. Мо ҳами падармон ягон вақт молша бозор бурдагӣ нест. Ҳама вақт супорӣ хона мегирифтам, мебурдам. Муаллим, раҳмат, раҳмат. Муаллим, кадоме ягон чизи оҳанӣ хост, ман телефони шумо мемонам, муроҷиат кунад. Шумо сохта тонед, агар сохта метиҳед. Чизе лозим бошад, сохта метиҳем, о, иншолло. Ҳозир А, муаллим, моторша дар гиронде. Шамолша. Шамол дар гирифт, ҳозир. Ата пуф касодса? Кам пуф мегирам, ҳозир ман пуф мекунам, камера беста. Ин кумур, ин кумур, а? Кумури ҳам айнӣ. Кумури айнӣ. Кумури хушсифат, а? О, назар, ҳозир гуфтем, ай чӣ овардагиан, ай Назар Айлоқ. Ҳа, ин Бисёр барои корои ҳамин чӣ нағзе. Коксове, э, Назар Айлоқ. Чӣ хел аст, ки бисёр нағзе сӯзиш. Назар Айлоқ ғарм, а? О, нағзе. Муаллим, ҳозир чӣ тайёр мекунем як папрот? Ой, хай, кушмеги ян парнал кунем. Нал, а? Ҳама навора бас мекунам, дуюм навора сар мекунем, муаллимҷон. А, ана ин, ина шумо барои ман тайёр кардӣ, ана ина? Ман гуфтам, оҳ, оҳани ғавз қати карда, о, зур кардӣ. Ин ман гуфтам картошкара мобайнша ҷӯякашака, ин барои ман тайёр кардан. Материали баллони газ кардем. Материали баллони газ. Яки вазмина ки ина. Наста вайда оригинал. Мана ин дост. Хай, ҳамдиёрон азиз, бо дуюм навора сар кунем, кӯтоҳ кӯтоҳ сар тема. Мана алови муаллим оборот гирифт, сахт шуд. Ҳозир мо нал месозем. Ҳозир дуюм наворро тамошо мекунем.